бо сабаби пандемияи глобалии COVID-19 шумораи зӯроварии хонаводагӣ дар саросари ҷаҳон чандин маротиба афзудааст. омур нишон медиҳад, ки аксари вақт зӯроварон мардон мебошанд, ҷабрдидагон бошанд занон ва кӯдакон. марди қавӣ дасти худро ҳеҷ гоҳ ба шахси заиф намебардорад. вақте ки шумо дар кӯчаҳо ба духтаре таърифҳо мегӯед, фикр кунед, оё суханони шумо ӯро намеранҷонад? тасаввур кунед, ки ин суханон на ба ягон шахси бегона, балки ба хоҳар, апа ва модари шумо гуфта мешавад. ва дар ин асо шумо худро чӣ гуна ҳис мекунед ва худ хулоса мебароед? бародарон, агар шумо шоҳиди ягон зуҳуроти зӯроварӣ шудед, пас бепарво намонед, новобаста аз он ки он дар хонаи шумо, хонаи ҳамсоя ё дар кӯча рух додааст. бетараф набошед. дилам реш аз ғамони модари хиш, ки ӯ бо гӯшаҳои чодари хиш замоне ашки моро пок мекард. ба он молат кунун чашми тари хиш. биёед мо мардҳо кӯшиш мекунем, ки чашми занҳо ҳеҷ вақт тар набошад ва агар онҳо гирья ҳам бикунанд, бигзор гирьяи шодӣ бошад. биёед занҳо, бонувон, модарон, хоҳарон ва духтаронро эҳтиром мекунем, зеро ҳамин аст нишони мардонагии мо.